салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шуданд ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 300 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ёен ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яке мошини фурӯшии Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 2002, объёми мотори 1.8 судишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат растамош кашидагиае. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошини состоянии зураи мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 48 000 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 302 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 09 90 90. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дае мошини фурӯшии Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1998, объёми мотор 2 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 58 000 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 365 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 935 89 16 61. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дае мошини фурӯшии Opel Zafira мебошад ки соли бароришаш 2000, объёми мотори 1.8 судишвориш бензин, коробка передачаш автомат растамош кашидагиае. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, харошидагӣ надорад, варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 46 000 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 289 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 550 01 88 86. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад, срочно сум дар кошида занг занем бо муомила дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 33 500 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 211 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 40 67 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии ВАЗ 2106 мебошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати хуб қарор дорад ва пише задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 15 000 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 95 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 18 20 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии Daewoo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин состояниш тенҷа, фақат як документ надорад, тамом. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 13 000 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 82 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 554 55 25 75. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии ВАЗ 2115 мебошад ки соли бароришаш 2005, объёми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мотор дуд намекунад, 5 баллони нав, документ 8 моҳи дига ҳаст, марҳамат. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15 000 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 95 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 44 83 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯшимои ВАЗ 21099 мебошад ки соли барори 6 2004 абиёи мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика раз тамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошини тас 2004 сол 4 баллон нав диска нав оинаи лабои кабути нав спидометр электронӣ расходи бензина нишон метаҳад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 20 000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 126 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 968 00 70. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 9 мошини фурӯшимои Daewoo Nexi мебошад ки соли барори 6997 абиёи мотор 1.6 сӯзишвориш газ коробка передачаш механика раз тамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудия ягон дар надорад. қарор дорад ин мошин дар Бобоҷон Ғафуров. нархи мошин 15 000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 95 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 10 97 46. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯшимои Pilastra G мебошад ки соли барори 6 2000 абиёи мотор 1.6 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика раз тамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст документ 1 сола аккумулятор нав кондитсионер кор мекунад фарок ксенон мошин ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 52 000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 327 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 885 00 44 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои Pilastra G мебошад ки соли барори 6998 абиёи мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика раз тамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 43 000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 270 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 912 03 04. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои Pilastra F мебошад ки соли барори 6993 абиёи мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика раз тамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад бо муомила дорад документош тамом шидагиай харидори аниқ занг бизад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Туз. нархи мошин 18 000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 113 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 939 60 05 35. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои Toyota Fielder мебошад ки соли барори 6 2007 абиёи мотор 1.8 сӯзишвориш бензин коробка передачаш автомат раз тамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. кондитсионер ях мотор 1.8 харидори конкретни боши занг бизад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 80 000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 530 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 24 90 09. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои Pelvectra B мебошад ки соли барори 6996 абиёи мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика раз тамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор 1.6 газ бензин оинаи пеш кнопочный. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 24 000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 151 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 87 76 76. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои Pelvectra A мебошад ки соли барори 6993 абиёи мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика раз тамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст расход надорад ягон чи дуд намекунад газ бензин ҳардаш кор мекунад 4 моҳ ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 17400 сомонӣ ба рубли зира гардонем 109 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 13 19 52. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурӯшимои Pelvectra B мебошад ки соли барори 6996 абиёи мотор 1.6 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика раз тамош кашидагиай.
дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 30,000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 189,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 97 00 89 19. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.